бинандаҳои азизу гиромӣ салом арз мекунем. Маркази матбуоти вазорати корҳои дохилӣ чун барномаҳои қаблӣ шуморо бо ҳодиса ва рӯйдодҳои ҷиноятӣ ки дар кишвар ба қайд гирифта шудаанд шинос менамояд. Дар студия бо шумо Моҳрухсор Таваллозода. дар натиҷаи коркарди ахбороти моҳияти оперативӣ дошта бо методҳои фаъолияти оперативии ҷустуҷӯ кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар нақлиёт буда шаҳрванд Толибов Қамариддин соли таваллудаш 1998 иstiqomatkунандаи шаҳри Душанберо бо ҷурми ғайриқонунӣ нигоҳ доштани воситаи нашъадор боздошт намуданд. ҳангоми кофтиков як миқдор воситаи нашъадори ҳашиш дарёфту мусодира карда шуд. онро бурда 2 рӯз дар хона мондаму баъд аз ӯ намози шом буду гирифта онро бурда партофтанӣ будам ки кормандони милитсия маро дастгир карданд. айни ҳол нисбати гумонбаршуда Толибов Қамариддин парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида тафтишот идома дорад. натиҷаи мазкур ки раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар нақлиёт буда ба даст овард дар баробари дастоварди оперативӣ барои ҳифзи саломатии аҳолӣ ва амон мондани ҷомеа аз зарари мухаддарот мусоидат хоҳад кард. кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Файзобод дар пешгирӣ ва ошкори ҷинояту ҷинояткорӣ хусусан содир кардани ҷиноятҳои дуздии чорвои мардум саҳми назар аст доранд. барои боздошти содиркунандаи ҳамин намуди ҷиноят ки чанд нафар аз сокинони ноҳия зарар дида буданд, милитсия фаъолияти оперативии ҷустуҷӯи ба роҳ монда шахсияти гурӯҳи силсиладуздиҳоро муайян кард. кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Файзобод дар асоси аризаҳои шикоятии шаҳрвандон дар хусуси дуздида шудани чорво ва дигар молу ашёҳои арзишнок як гурӯҳи ҷиноятиро муайяну боздошт намуданд ки мутаассифона 3 нафари онҳо ноболиғ мебошанд. гумонбарон Абдуллоев Усмон Сафаралиевич соли таваллудаш 1999 истиқоматкунандаи деҳаи Файзободи ноҳияи Файзобод Мақсудов Сафиолло Файзович соли таваллудаш 2006 ки дар кофтикови ҷиноятӣ қарор дорад, Юнусов Умед Маҳмудович соли таваллудаш 2003, Ҳасанов Муҳаммад Саидевич соли таваллудаш 2004 сокинони маҳаллаи Гулистони ноҳияи Шоҳмансур бо 3 нафар ноболиғ дар 7 лаҳзаи содир намудани ҷинояти дуздӣ даст доранд. аз ҷумла гумонбарон ба оғилхонаи Камолов Ҷамолиддин шабона ворид шуда як сар гӯсфандро пинҳонӣ тасарруф намуданд. инчунин ин гурӯҳи дуздон дар 3 марҳила шабона ба бинои чорвонигаҳдории шаҳрванд Забиров Ҷамолиддин сокини ноҳияи Файзобод даромада 3 сар гӯсфандро рабуданд. ман дар 2 ҷинояти оҳандӯзӣ ва 3 ҷинояти гӯспандӯзӣ будам ва суми онҳоро фурӯхта ба калянбарҳои Душанбе сарф намудам. вақте ки шабо ба хона намерафтем, дер меомадем хона, падар мондарамон ай мо пурсон мешуданд ки дар куҷо дед, баъд ман мегуфтам ки бо ҳамроҳи дӯстонам дар берун будам. Сафиаллоҳ занг зад гуфт Файзобод мерем, ай Файзобод аз деҳаи Шахтакиён гӯспанда медизем, меорем Душанбе мефурӯшем, пулаша кайф мекунем, калянбар мерем. ман розӣ шудам. гумонбарон дар дуздии оҳанпора ва қисмҳои металлии дастгоҳҳои равғанбарорӣ низ даст дошта чорво ва дигар ашёҳои дуздидаашонро тавассути воситаи нақлиёти Мерседес Бенз рақами қайди давлатиаш 1115 MN01 ки ба аъзои гурӯҳ Абдуллоев Усмон Сафаралиевич тааллуқ дорад ба шаҳри Ваҳдат ва шаҳри Душанбе интиқол дода ба маблағи арзон ба фурӯш баровардаанд. ман онҳоро аз ноҳияи Файзобод ба шаҳри Душанбе гирифта бурдам ва ман 200 сомон маблағ додам. дар маҷмӯъ гумонбарон бо ин кирдори худ ба сокинони ноҳияи Файзобод 16100 сомонӣ зарар расонидаанд. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати боздоштгардагон дар асоси моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида дар пешбурди тафтишот қарор дорад. кормандони раёсати мубориза ба ризиди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ зимни доир намудани коркардҳои оперативӣ як ҳолати ғайриқонунии истифодабарии қувваи барқро ошкор намуданд. зимни санҷиши маълум гардид ки шаҳрванд Мирзоев Неъматулло муддати 3 сол қувваи барқро бо роҳи дуздӣ истифода бурда бо ин кирдори ҷиноятии худ ба буҷаи давлат беш аз 170 000 сомонӣ зарари иқтисодӣ расонидааст. гузориш дар ин бора дар натиҷаи доир намудани чорабинаи оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони раёсати мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ як далели дуздии барқ дар ҳудуди шаҳри Душанбе ошкор карда шуд.
шаҳрванд Мирзоев Неъматулло Маҳмадризоевич сол таваллудаш 1982 сокини ноҳияи Шоҳмансури пойтахт дар манзили истиқоматиаш 12 дастгоҳи барқии қувватдиҳандаи аккумулятори воситаҳои нақлиётро ба хати сеноқилаи қувваи барқ ки берун аз ҳисобкунаки барқӣ ва пардохти маблағи истифодаи қувваи барқ гузаронда шудааст васл намуда муддати 3 сол истифода намудааст. гарчанде санаи 3 октябри соли 2023 барои ҳисоби истифодабарии нерӯи барқ ба сои мулк Мирзоев Неъматулло ҳисоби шахсӣ кушода шуда дар барномаи билингии компютерӣ ба қайд гирифта шудааст, вале номбурда ҳисобкунаки барқиро дар манзили истиқоматиаш васл накардааст. қайд кардан ба маврид аст ки шаҳрванд Мирзоев Неъматулло муддати 3 сол ба дуздии қувваи барқ машғул шуда дар маҷмӯъ бо ин кирдораш ба шӯъбаи барқи ноҳияи Фирдавсӣ ба миқдори умумӣ 102236 киловатт ба маблағи 176377 сомонӣ зарар расонидааст. Номбурда бо ин кирдори худ ҷиноятӣ дар моддаи 253 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинигардидаро содир намудааст ва нисбаташ маводҳои мурофиавӣ омода шуда барои қарори қонунӣ ба раёсати тафтишоти вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ирсол карда шудааст. кормандони бахши оташнишонии ноҳияи Ёвон низ дар доираи бурдани корҳои фаҳмондадиҳӣ бо мардум дар ҳудуди ҷамоатҳои Даҳана ва Гули Сурхи ноҳия якчанд ҳолати беҳисобкунаки барқӣ истифода бурдани нерӯи барқро ошкор намуданд. гузориш аз ноҳияи Ёвон омода гардидааст. баҳри пешгирӣ намудани ҳодисаҳои нохуши сӯхтор ва оқилонаи сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ сари вақт пардохти ҳаққи истифодаи он аз ҷониби кормандони қисми мустақили 29-уми ҳарбикунандашудаи хадамоти давлатии оташнишонӣ оид ба муҳофизати ноҳияи Ёвон гурӯҳҳои корӣ таъсис дода бо мардум корҳои фаҳмондадиҳӣ доир намуда истоданд. бо вуҷуди таъкидҳои доимию корҳои фаҳмондадиҳӣ мутаассифона ҳастанд нафароне ки дидаи дониста ба истифодаи ғайриқонунии қувваи барқ ва масрафи бемавриди он роҳ дода инчунин талаботҳои бехатарӣ аз сӯхтору дағалона вайрон мекунанд. чунин ҳолатҳо дар рафти санҷиши навбатӣ дар ҷамоатҳои деҳоти Даҳана ва Гули Сурхи ноҳияи Ёвон ошкор карда шуд ки баъзе аз бемасъулиятиву бепарвогӣ ва саҳлангории кормандони шабакаҳои барқи ноҳияи мазкур баъзе шаҳрвандон қувваи барқро беҳисобкунаки барқӣ истифода мебаранд. масалан шаҳрвандон Болтаев Шаймурод истиқоматкунандаи деҳаи Чӯпонобод, Бекмуродов Бобомурод Кенҷаев Бахтиёр истиқоматкунандагони деҳаи Кул беҳисобкунаки барқи қувваи барқро истифода мебурданд ки аз тарафи гурӯҳҳои кории санъатҳои дахалдор тартиб дода шуд. маврид ба зикр аст ки Бекмуродов Бобомурод бо вуҷуди корношоям будани ҳисобкунаки барқӣ дар манзили истиқоматиаш аз дастгоҳҳои кафшергарӣ, рангуборкунӣ ва оҳанбурӣ истифода мебурд ки бо ин кирдори худ ба буҷаи давлат зарари иқтисодӣ расонидааст. муайян намуданд ки шаҳрванд ҳисобкунаки барқиаш бо суханони худ яъне сӯхтагӣ аст як ҳисобкунак дар ҳолати сӯхтагӣ қарор надорад. қувваи барқ ва техникае ки дар хонааш бо таҷҳизотҳои барқӣ сварка, болгарка, баъд таҷҳизоти истифодабарии краска истифода мебарад, берун аз ҳисобкунаки барқӣ онро истифода бурда истода. ҳамзамон гурӯҳҳои корӣ маълум намуданд ки кормандони шабакаҳои фурӯши барқи ноҳия бо шаҳрвандон шартномаҳои шифоӣ баста маблағҳои онҳоро гирифта пинҳонкорӣ мекарданд ки ин аз бемасъулиятии роҳбарияти фурӯши шабакаҳои барқ дарак медиҳад. ҷоёне ки масъулини шабакаҳои барқ дар манзилҳои шаҳрвандон ҳисобкунакҳои барқӣ васл кунанд, баръакс ба буҷаи давлат зарар расониданд. ман Кенҷаи Бахтиёрам, деҳа истиқомат мекунем. чачкамон фагаха насбуш мемонем. маблағи барқро чӣ месупурем шумо? мерам барқ мерем ҳал мекунем ҳамеша. ҳамзамон дар манзилҳои истиқоматӣ дар ин деҳа мавҷуд буда оддитарин қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор риоя нагардида ноқилҳо тавре пайваст карда шудааст ки ҳар лаҳза метавонад ба ҳодисаҳои нохуши сӯхтор оварда расонад. бо пешниҳоди матлаби мазкур аз шаҳрвандон эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки қувваи барқро сарфакорона истифода бурда ҳаққи истифодаи онро сари вақт пардохт намуда масъулияти баланди шаҳрвандиро нишон диҳанд. идора намудани воситаи нақлиёт дар ҳолати мастӣ аз дағалтарин қоидавайронкунии ҳаракат дар роҳ ба ҳисоб рафта, дар ин самт ҷавобгарӣ муайян гардида бошад ҳам ҳанӯз бархе ронандагон ба чунин ҳуқуқвайронкуние ки эҳтимоли фоҷиаро дорад даст мезананд. кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар нақлиёт буда як далели дар ҳолати мастӣ идора намудани воситаи нақлиётро ошкор намуданд. шаҳрванд Ҳувайдуллоев Алишер ронандаи автомошинаи тамғаи Айён
рақами қайд давлаташ 2853-W01-ро дар ҳолати мастӣ идора мекард. ин ҳолат аз чашми кормандони милитсия пинҳон намонд. Ман ҳолам пиёну муаккаҷон ҳичи гуфта наметавонам. Бахшиш айни ҳол оиди ин протокол тартиб дода шуда барои чораҷӯӣ ба суд ирсол карда шуд. фикри ба танзим овардани роҳу равиши зиндагӣ ба сейру ҷодугарӣ шахсро ба гумроҳӣ барад ҳам кам нестанд ҳолатҳое ки шаҳрвандон ба хизматрасониҳои фолбинӣ эътиқод ва аз он истифода мебаранд. бо нишон додани гузориши навбатӣ шаҳрвандонро огоҳ менамоем ки аз хизматрасонии фолбинҳо худдорӣ намоянд. гузоришҳои навбатии моро дар ин бора тамошо кунед. дар натиҷаи доир намудани санҷишҳои мақсаднок аз ҷониби кормандони раёсати кофтгоҳи ҷиноятӣ вазорати корҳои дохилӣ боз ду ҳолати машғул шудан ба хизматрасониҳои мардумфиребона, мушкилкушоӣ, таобати дуруғин, бахткушоӣ ва дигар кирдорҳое ки мақсади асосияшон фиреби мардум аст ва ба ин восита ҷамъ намудани маблағ мебошад муайян карда шуд. шаҳрванд Солиҳова Ширмоҳ Деҳмардаевна соли таваллудаш 1958 сокини ҷамоати деҳоти чӯянгарони шаҳри Ваҳдат ки худро табиби халқӣ муаррифӣ намуда ба гиёҳдармонӣ машғул аст, бо истифода аз боварии шахсони соддаву гумроҳ ба воситаи дуохонӣ ба мушкилкушоӣ, бандкушоӣ ва хизматрасониҳои дуруғин машғул гардидааст. ном бурда ҳатто ба пешгӯӣ намудан низ майл дошта даъво дорад ки бо даст намудан ба шиками зани ҳомила ҳолати тифли батни занро муайян намуда писар ё духтар будани онро низ мушаххас менамудааст. تو صنف 8 میونه ما همون تو صنف 8 ما تمام کردیم. یک برای خنده کینگای تیار 3 بار یک کپکی نیستر نینگش نمیخرن و دیلا که پر آکنشون. وقتی که زنک حامله دار میبیام میگه من در بطنم طفل دارم ببین اشکام شما کپو میگم که چند روزه چند ماهه این بچه دختر در کدام طرف استش خیستی داره که این ای بالا میشه در دل نیت که ما الله میره نمی که چندین ساله زن دو بچه‌م 5 سالش حامله دار نیست با نیت میفرزندی ما رفتیم درآمدیم بودم بسیار بود شتردیم که چرا میدیدم این مقصد بوده که میدیدم که مقصد میشه نمیشه و پیشگویی میکرده ما هم رفتیم که با کارمندای میلیتسیا راشتیم دچار شدیم ما اومدیم همه خانه در زنکا بسیار بودن ما چرا که ایستادیم مالیکی آدم ها اون زنکا بودن چی همه ملیسا اومدن ما دستگیر ба ин монанд шаҳрванд Маҳмад Алимова Гулхумор Қурбоналиевна соли таваллудаш 1976 зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Синои пойтахт низ барои машғул шудан ба сеҳру ҷоду, мушкилкушоӣ ва хунгирӣ ба истилоҳ ҳиҷома дар шароити ғайрисанитарӣ боздошт гардид. ном бурда гарчанде қаблан барои машғул шудан ба хизматрасониҳои ба монанди бахткушоӣ, ҷинбарорӣ ва сеҳру ҷоду ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб шуда огаҳ карда шуда бошад ҳам, вале боз такроран ба чунин кирдорҳо даст задааст. Маҳмад Алимова Гулхумор барои он ки кирдорҳои мардумфиребонааш минбаъд ошкор нагардад, дар бинои истиқоматии худ камераи мушоҳидавӣ васл намуда, пеш аз он ки мизоҷонро қабул намояд, телефонҳои мобили онҳоро гирифта хомӯш менамудааст. خانم یا پشکای گلخمو رفتم برای قولین پرتفتک ما رفتم که گرمی میکنم اومدم پیشش که گرم میکنم رفتم خون گرفت ای پشتم یکم با رفتم گو که هم خیلی سالوار میاره گو مقصد یاردان میکنم گرم میکنم بچه میه با هم اونه کارتو کردی یاردان میکنم هم یاد میگیری هم کار خیلی با میکنی بعد این بورا رفتم مقصد پولا گرفتم رفتم همین چی داره نشان دادن که کارمندان ملیسیا اومدن خبیدن و کل کردگیم پیش ایمانم این ایره پشتم گرفت بینش پریز ده کاسه خون گرفت این خونه دست مای دو طرف کانالات هوی میشه برای کارات برای گرفتن این ایره تر کرده کتینه در میتون گفت علاو گردانو میکنم که من بچه بیه بیسته کتید من هیجومه میکردم بسیارتر هیجومه میکردم علاو گردان میکردم نوف میکشیدم راستی گپا بگم بس کردم پیش های حج رویم اگه حج رفتم اومدم بس کردم چند قشد نمیکردم همین کارو را های اومدن یک دو آدم اومدن زورم نولا کردن خستم همین کارا کردم من خونهای همین را گرفتم هم دخترکا گرفتم گفتم سیر جادوش بریده شوه گفتم سلامتیش خوب شوه گفتم
ана гуфтам як сурат чи шавҳарша биёра гуфтам ба ҳамон гуфтам ҳардуша гуфтам гармӣ кунам гуфтам зиндагиш пеш барава ба ҳамин даст ман фақат мефаҳмам ки зиён тарз боша мефаҳмам ҳамина ҳамин латҳоро ман мегирам ба ҳамин латҳоҳо ман хуни ҳамино қатӣ мегирам аловгардон мекунам ки серу ҷодушон зиён тарзшон бурида шава аловгардоншон мекунам ба ҳамин вай дасти маро ҳам хел қапида гуфт ки туро аз тарафи зани шавҳарат серу ҷоду хӯрондагия дар косаи авқотат хӯрондагиам гуфт ба ҳаме 1 литр шир биёр гуфтак ман 1 литр шира мехӯри гуфт қайд мекунӣ ҷоду мебироя гуфтак ман хӯрдам 2 кулулача сирхак биромадай дарунаш ба ҳаме гуфт ки ҷодуд биромад гуфтак баъд бо барои шавҳарам соз набуд хатим ҷудо шудагӣ будам талоқ мадодагӣ буд ай қафом намерафтак зиндагӣ мекунам гуфта ман рафтам гуфтам ки вай куна ҳами як хел шава ки дилхунукӣ шава бирава ай пешо мақсад ман рафтам дуборам хел рафтам вай нашуд нест нашуд пеша пегулхумар омадам ки вай гуфт ки дамхе дасти ман диду гуфт ки тя гуфт чи қавмон шуд зан дурад беваямаз шуд гуфт ҳамара чап кадаге ба авлодот ба ҳама чап кадаге суротои ҳавая биёр гуфтак ман вай мекунам тоза мекунам гуфтак кӯшиш мекунам ки ҳамин мақсад ки қати ту чап нашаванд зиндагият чап нашавад ба ҳамин хуб шуда мери гуфт баъд гуфт ба ивазиш 4000 сомон метим ман гарантия метим ҳамаш тоза меша шуд қатит хуб мешавад ба ман додум ай апам гирифтам додум омад хонаи мара тоза кард я ришта ва қулф ёфтак гуфт ба ҳамин хона тоза шуд дубуромад рафт ва гуфт ки биярӯз биё ҳамин сиратоя биёрам ба гирбар гуфт вобаста ба ҳолати ҷой доштан нисбати солиё ва ширмо бо дастрасии моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда муҳаммад алимов ва гулхуморро барои такроран даст задан ба ин кирдор ҷавобгарии ҷиноятӣ таҳдид менамояд. машғул шудан ба фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ аз кирдорҳои номуносиб ва изтиробангез маҳсуб мебошад ки мо мунтазам дар барнома пайгирӣ мекунем. дар ин бахши барнома мо аз найрангҳои як нафар сокини ноҳияи лахш маълумот хоҳем дод ки сеҳру ҷодугариро манбаи рӯзгузаронӣ дониста ба мардум хизматрасонӣ менамуд. шаҳрванд сайназарова ҳавасмоз сокини ноҳияи лахш соли таваллудаш 1964 барои хизматрасониҳои соҳирӣ дуохонӣ иҷро кардани ҳар гуна амалҳои гӯё табобатӣ бар ивази маблағи пулӣ аз ҷониби милитсия ҳангоми қабули шаҳрвандони гумроҳзада боздошт гардид. من حقیقت ام پیش همی اپای گل هواس رفتم شوم هم خیلی پرتوفته رفتگی من رفتم که همو ایزانک جادیگری میکرده است گرمی میکرده است فولوین بوده است که شوم بر بگردونم گفته پیشش رفتم و رفتم گفت که سه رشته را چی کرد خونده داد گفت که امرای و اسپاندود بودوزی شویت میویا گفت سرس پس شویت میویا گفت وابسته به حالات مذکور با دسترسی طلبات ماده 482 کودکس حقوق‌ویرانکنی ماموری پروتکل ماموری ترتیب داده شد. همزمان برای منبت به چنین عوام‌فریبی دست نزدن حقوق‌ویرانکننده آگاهانده شد. اگرچه در برنامه‌های قبلی اویدی کردارهای بداخلاقانه به نام ملاها نمایش داده مردم را آگاه نمودیم، این دفعه از بداخلاقی یک نفر زن گزارش تهیه شده است که با استفاده از باوری دینی صادر شده باعث تأسف و نگرانی است. بازداشت گردیده خود را زنی تقوادار وانمود کرده به سیر و جادو و دعاخوانی مشغول بوده است و به کارافتادگان جنسی مرد مناسبت‌های شهوانی انجام می‌داده است. گزارش در این خصوص дар бештари маврид ки шаҳрвандон аллакай ба хубӣ огаҳанд, баъзе аз мардон дар ҷамъият худро шахси донишманду покдоман муаррифӣ намуда бо суистифода аз боварҳои динӣ нисбати занон амалҳои ғайриахлоқӣ анҷом медоданд. аммо баръакс ин навбат мо аз кирдорҳои пинҳонкоронаву ғайриахлоқӣ ба ном зани покдоман вале дар асл анҷомдиҳандаи кирдорҳои фаҳш иттилоъ медиҳем. наҷмуддинова сурайё нарзуллоевна сокини 44-солаи ноҳияи рудакӣ
ки қаблан 2 маротиба барои машғул шудан ба фолбинӣ дастгир карда шуда нисбаташ чораҳои қонунӣ андешида шудааст, вале аз ин амали нангин даст накашидааст. ахбороти оперативӣ ки ба мақомоти милитсияи пойтахт ворид гардид, кирдорҳои пинҳонкоронаи номбурдаро фош месозад. дар натиҷаи баргузории амалиёти махсус аз ҷониби кормандони шуъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе Наҷмуддинова Сурайё дастгир карда шуд. коркардҳои оперативӣ собит намуд, ки Наҷмуддинова Сурайё худро дар ҷамъият ҳамчун табиби халқӣ, зани покдоману дуохон ва дар тӯю маъракаҳо насиҳатгару тарбиятгари ҷавондухтарон муаррифӣ намуда, вале дар асл пушти парда амалҳое содир мекардааст, ки воқеан боиси нанг ва шарм барои як нафар зан ба шумор меравад. номбурда бо ҷавононе ки аз гумроҳӣ ба назди ӯ барои фолкушоӣ муроҷиат мекарданд, дар хилват нахуст бо роҳи афзункориҳои фолбинӣ ба худ ҷалб намуда, минбаъд барои қонеъ сохтани нафси шаҳвонӣ бо ҷавонон ҳаракатҳои бадахлоқона ва ишқварзӣ мекардааст. ба ман ами алҳам қулваллоро хондам, я 20 минут дуо кардам. Хак мачак чо када чико кунад дига ака. Мардак ман 7 солша бешуям. ҳамзамон номбурда шаҳрвандонро фиреб дода мегуфтааст, ки дасташ низ дорои энергияи фавқулода буда, ҳама гуна беморӣ ва ояндаи инсонро бо қапидан аз набзи шаҳрвандон муайян мекунад. Я даста актив ранги баромадаги дар мекуна. ай қафо чизе меоя. خیال میکنی از سیاهی میوید بعضی وقت تشنه میمونی لاغر میشی بفرا میشی. номбурда бо ин васила шаҳрвандонро ба худ ҷалб намуда маблағ ба даст оварда аз ин ҳисоб зиндагонии хешро пеш мебурдааст. инчунин номбурда ба шаҳрвандон узви гургро бо нархи то 4000 сомонӣ ба фурӯш гузошта ваъда медодааст, ки бо истифода аз он корҳои шаҳрвандон ривоҷу равнақ меёбад. ҳангоми санҷиш аз манзили истиқоматии ӯ як қатор предметҳои барои сеҳргарӣ истифодашаванда ҳамчун далели шайъӣ дарёфту мусодира карда шуданд. айни замон Наҷмуддинова Сурайё дар ҳабси пешакӣ қарор дошта, нисбаташ бо модда 142 илова 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон барои анҷом додани алоқаи ҷинсӣ бо сӯистифода аз ҳиссиёт ва боварии динӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда мавриди тафтишоти пешакӣ қарор дорад. ҳамватанони гиромӣ, дар фарҷоми барнома хоҳони онем, ки дар рӯзгоратон ҳамеша адолату амният пойдор бошад. хайр, тансияту хунобод бошед.